дар Ӯзбекистон афзоиши босуръати аҳолӣ ба назар мерасад. тибқи маълумоти Кумитаи давлатии омор барои соли 2020 аҳолии кишвар 653,7 ҳазор нафар афзуда, то 1 январи соли 2021 34,5 миллион нафарро ташкил додааст. Инчунин гузориш дода мешавад, ки аҳолии кишвар дар соли 2020 ҳамарӯза ба ҳисоби миёна 1,8 ҳазор нафар афзудааст. Чунин афзоиши аҳолӣ дар тамоми минтақа ба назар мерасад. В том, что при заполнении вопросников переписи населения и жилищного фонда вся информация автоматически поступает в центральный сервер Агентства по статистике при президенте Республики Таджикистан. Масалан, дар Тоҷикистон дар соли 2020 афзоиши аҳолӣ дар як рӯз 820 нафарро ташкил дода, марг дар як рӯз 151 нафарро ташкил додааст. тибқи омори кунунӣ то ба имрӯз аҳолии Тоҷикистон 9,5 миллион нафарро ташкил медиҳад. бояд қайд намуд, ки дар айни замон аксари кишварҳои ҷаҳон бинобар коҳиш ёфтани сатҳи таваллуд ба бӯҳрони демографӣ рӯбарӯ шудаанд ва дар байни ин кишварҳо Русия, Украина ва Иттиҳоди Аврупо ҳастанд. коршиносон рушди босуръати демографиро дар кишварҳои мусулмоннишини Осиёи Марказӣ бо ҳифзи ҳуввияти динии аҳолии минтақа рабт медиҳанд, зеро барои касе пӯшида нест, ки дини ислом мардумро ба издивоҷкунӣ ва фарзанддоршавӣ водор месозад.